бо мақсади дар сатҳи баланди омодагӣ ва дастовардҳои арзандаи меҳнатӣ истиқбол намудани ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатӣ дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ таъмиру азнавсозӣ ва бунёди зиёда аз 340 иншооти гуногун таъйинот ба нақша гирифта шудааст. Дар ин замина дигар амалҳои созанда ба монанди таъмиру азнавсозии роҳу пулҳои мошингузар низ дар ҳама ҷамоати шаҳраку деҳоти ноҳия анҷом дода мешавад, ки дар ин самт сокинону соҳибкорони ватандӯсту ободгари ноҳия саҳми арзанда мегузоранд. дар ҳамин замина бо ҷонибдорӣ аз сиёсати ободгаронаи роҳбарияти олии мамлакат бо ташаббуси соҳибкори маҳаллӣ Раҳматуллоҳ Саъдуллоев дар марҳилаи навбатӣ зиёда аз 3 километр роҳҳои мошингарди маҳаллии ноҳия бо сатҳу сифати баланд мумфарш гардида истодааст. бо иқдоми соҳибкорони маҳаллӣ ва дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ ва техникаву таҷҳизотҳои муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ корҳо идома доранд. иқдоме ки ба пеш гирифтанд ҳамасола идома доранд. соли 2024 мо 6 километр роҳҳои ҳамин ҳудуди роҳҳои аҳамияти маҳаллӣ доштаи ҷамоати золизаро бо дастгирии мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатӣ, вазорати нақлиёти ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорони бо нангу бо номуси ин ҷамоат мунфарш кардем. имсол нақша дорем ки зиёда аз 5 километр роҳҳое ки дар ҳудуди ҳамин ҷамоат ба азнавсозӣ ниёз доранд мунфарш намоем. шукрона ки ватани мо тинҷ аст, амонӣ аст. хеле ки ҳозир шумо худтон мебинед, бениҳоят халқи мо хурсандӣ карда истодааст. барои чӣ? барое ки раҳҳо ҳамаш барои таъмир ниёз доштаанд. чуноне ки мебинед аз тарафи соҳибкори маҳаллӣ Асадуллоев Раҳматуллоҳ роҳҳоро ҳамашро таъмир карда истодаанд. воқеан ҳам истиқлоли давлатӣ, ваҳдати миллӣ, татбиқи сиёсати бобарори роҳбарияти олӣ ва ҷонибдориву саҳмгузории сокинон дар ҳама минтақаҳо боиси рушди хоҷагии халқи мамлакат гардида, сокинон дар фазои осоиштаи ватани азиз аҳлона пайи кору фаъолият буда, барои боз ҳам беҳтар ва ба талаботи замон ҷавобгӯ гардонидани шароити рӯзгор ва тақвияти ободониву созандагиҳо дар маҳалли зисти худ талош менамоянд. сокинони ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ бо масъулияти баланди ватандорӣ иброз менамоянд ки имрӯз аёме фаро расидааст ки бояд ҳар як фарди худогоҳу ватандӯст пайи ободиву зебоии ҳар як гӯшаи меҳан саҳмгузорӣ намуда бо ободу назаррабо гардонидани манзили зист, кӯчаву роҳравҳо, шаҳру ноҳияҳо ва дар маҷмӯъ Тоҷикистони азиз ҷашни 35-солагии истиқлоли давлатиро бо дастовардҳои баланд дар ҳама ҷабҳаҳо истиқбол намояд.